Nefesin etiri havada. Geçmişini gözüme gelir arada. Dualar elinden Allah'ım. Bizim için defa yeniden yarada. салом дӯстони азиз, рӯзи ҳамаги иншоалло ба хайру шодӣ бошад. духтаракон навори имрӯз аст анами намуд абаяҳо дар бозори корбон. аз ман нишон додамай берем ки даромада чӣ хел медироӣ. скидка рафта истодааст духтаракон. мина касе конкретни харидорае рақамошона дар рӯи экран мемонам. нашод доставка нашод нарх наво хичона мепирсен. духтаракон абаё 1800 будан ҳозир 1400 сомонӣ анами қатор 1400 то 1800 вай дора нархошонай. касе намисол харидоре худшон бо нархошона мепирсен мегӯянд шумо дар рақамои савдогара дар экран мемонам. марҳамат размерошон ҳастай ҳама намуди платиёшона. тарафи пажарка меша духтаро даромада хай хулоса нигоҳ кунед мефаҳмед куҷои ҳама намуди платия ва абаяҳоро дорад. мо доставка надорем духтаро. рақамои савдогара мемонам ай хичон мепирсен. бо чизе ки нофаҳмой маълумоти пиррара ай хичон пирра када мегирен.